салому дуруди бепоён ба мардуми тоҷик. шикояти занҳо имрӯзҳо нисбат ба мардон ва нисбат ба зиндагӣ хеле бисёр шудаанд. имрӯзҳо зани хуб ё шавҳари хуб ёфтан амри маҳол мебошад, чунки мушкилии зиндагӣ ба шавҳари бенаму номус ба шавҳар баромадан ё зани бадахлоқро надониста оила барпо намудан бисёре аз инҳо оиди вайроншавии оилаҳо мегардад. зане бо кӯдаке аз шавҳараш ҷудо мешавад ва фикр мекунад ки ҳаёташ тамом, дигар илоҷи аз кӯдак халос шуданро мекунад. зиндагӣ як чизе ҳаст ки ба қадраш расидан лозим, сабру тоқат кардан лозим. ин як ифодаест ки ба давом додани умри хушбахтона итоат карданаш хуб аст. мо ҳеҷ гоҳ бояд фаромӯш насозем ки доимо ҳар чизе ки ба сари одамизод меояд аз тарафи худованд аст. таърихи зани Иброҳим Ҳоҷар барои мо як намунаи ибратест ки аз таҳти дилдодаи Парвардигор бошем. вақте ки Иброҳим ӯро дар Маккаи Мукаррама дар як биёбоне ки на об буду на хонае ҳамроҳи фарзандаш Исмоил танҳо мемонад, фақат аз Парвардигор талаб мекунад ки моро танҳо намон. тасаввур кунед ки танҳо бо кӯдаки ширхор дар биёбоне ки на об дошту на хона, ба ғайр аз каме хурмою об, ӯ ки бо худованд сахт ихлос дошт, ба ҳамаи ин тоқат кард. ва амре аз тарафи Парвардигор омад. чашмае ворид шуд бо номи Замзам, ки имрӯзҳо миллионҳо одамон аз он ҷо об менӯшанд. ин чиро нишон медиҳад? ин босабр будан, далеру шуҷоъ будан, имон овардан ба Худованд. мо бояд аз чунин занҳо ибрат гирем. вале мутаассифона имрӯзҳо ин хел нест. каме душворӣ омад, бояд фарзандро партофта сафар кунанд ба дигар кишварҳо. ҳол он ки кӯдакро партофта рафтан, фикр намекунед ки аҳволаш чӣ мешавад. вай ҳоло муҳтоҷи шумо аст, ё ин ки аз рӯи беақлӣ ба худкушӣ меравед. ба ҳоло модда шудааст. аввал фарзандонро ба об мепартоянд ё ки ба дор меовазанду сипас худашонро. ин сустии имонро нишон медиҳад. бояд занҳои азиз меҳрубон бо сабр, ғамхор, далеру шуҷоъ ва эътиқоду умед ба Аллоҳи меҳрубон кунем. ҳамаи мушкилиҳо ба хубӣ паси сар мешаванд. ёрон зи ҳам ҷудоӣ макунед. дар сар ҳаваси гурезпоӣ макунед. чун ҷумла якед ду ҳавоӣ макунед. фармуд вафо ки бевафоӣ макунед. ҳар ҷабру ҷафое ки зи ту ҷон ояд, хуштар зи вафоҳо ки зи хубон ояд. ҳар куфр ки дар ишқи ту пайдо гардад, дар оқибат он беҳтар аз имон. аз наҳсу аз касофат як бор тавба гӯед. дар пушти дар қиёмат як бор тавба гӯед. моён дурӯза меҳмон дар ин сарои фонӣ, ҳоло ки дам ғанимат як бор тавба гӯед. сутуни зиндагӣ меҳру муҳаббат, рафиқонро нигар рӯзи мусибат. камандӯстони ҷонӣ эй бародар, худоро саҷда кун то бар қиёмат. аз ин рӯ биёед коре кунем ки аз ин дунё бо номи нек равем. паноҳи ҳамаи шумо азизон ба Худованд.